мавсими ҷадид оғоз шуд ва муаллакаи фаъолнокии Холланд ва Салоҳро шоҳид шудем. канори онҳо бозингарони ҷавоне ҳам ҳастанд ки кашфиёти нави ин мавсим мешаванд, яъне ки футболбозони ҷавоне ки ситораи нав дар ин мавсим хоҳанд шуд. Масалан, аз Кол Палмер оғоз мекунем. вақте ки Кевин Де Брюйне ҷароҳат бардошт, Палмер вазифаи ӯро муқобили Севилия ба дӯш гирифт. ин бозингари ҷавон ҷиддан ҳунари хуб дорад. ӯ дар рабудани тӯб талош мекунад ва аз қафо ҳамлаи дастаашро идора мекунад. дар ҷоми Англия Палмер тавонист ки голе ба номаш муҳр занад ва агар рушдро идома диҳад, Манчестер Сити шакли боз ҳам беҳтар мегирад. Грилиш низ аз ҳунари чунин бозингарони ҷавон таъриф кардааст, зеро агар мавсимҳои гузаштаро нигарем, худи Грилиш ҳам дар ҳамин ҳолат дар Астон Вилла қарор дошт. дилхоҳ фурсати ба дастомадаро истифода мебурд. акнун Палмерро зарур аст ки ин сатҳи бозиашро боз ҳам рушд диҳад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба ҷавони бо таҷрибаи дигар менигарем, Эдди Нкетия. вақте Габриэл Жезус мавқеи ҳамлагари Арсеналро ба дӯш гирифт, Нкетия аз бозии аввали мавсим роли муҳиме дар идораи бозӣ пайдо кард. ҳатто муқобили Ноттингем Форест ба номаш голеро ҳам ба қайд гирифт. ӯ аз дигарон бо талоши голзанӣ ва ба вуҷуд овардани ҳамлаҳои хатарнок фарқ мекунад. дар мавзӯи таланти ҷавон, Ватару Эндо ҳам ҳунари беҳтар сохтани вазъи Ливерпулро дорад. ӯро вақте истифода бурданд ки МакКалистер муқобили Бормут корти сурх гирифта, дастаашро дар ҳолати ногувор гузошт. Юрген Клоп оқилона амал карда Эндоро ба ҷои Гакпо баровард ки балансро нигоҳ дорад. товони бозӣ кардани Эндо дар ҳимояи марказӣ ва нимҳимоятгар ҳайати Ливерпулро нафаси тоза дод. 10 нафара бо чунин тавр бозӣ кардан Ливерпулро ба мақсадаш расонид гӯем ҳам мешавад. аз тарафи дигар Аксел Дизази, бозингари нави хати ҳимояи Челси, нишон дод ки боз маҳорати голзании хубе дорад. ӯ дарак дода истодааст ки ситораи дурахшоне дар оянда мешавад. мавсими гузашта дар дастаи Монако Дизази 3 гол ва 3 ассистро дар Лигаи 1 Фаронса ба номаш навишта буд. ба назар ӯ ин мавсим бозингари асосии Челси мегардаду мушкиле садди роҳи дигар дастаҳо мешавад. агар Маурисио Почетиньо дар даста бошад, Дизази солҳои дароз эҳтимолан шарафи Челсиро ҳимоя мекунад. мухлисон ба ҳамлагари ҷавони дигаре ҳам бояд диққати махсус диҳанд, зеро Тайо Авони бо 10 гол ва ассистҳояш саҳми калон дошт ки Ноттингем Форест ба Лигаи поёни мавсими қаблӣ наафтад. ин мавсим ӯ боз имкон дорад ки аз худ дарак дода дастаҳои топ 6 чемпионатро дар ҳайрат гузорад. аллакай ин ҳамлагари нигериягӣ 2 гол дар 2 бозии дастааш ба самар расонидааст ки дар Премер-лига чашм аз ӯ кандан намешавад. аз тарафи дигар Эберичи Эзе аз ӯ ягон камие надорад. ӯ дар ҳайати Кристал Пэлас кашфиёти ҷадид шуда истодааст. баъди рафтани Заҳа, ҳама бори даста ба дӯши Эзе гузошта шудааст ки маҳорати худро нишон диҳад. мавсими гузашта Эзе бо 10 гол ва 4 ассист ба Кристал Пэлас кӯмак карда буд ва имсол он шуморо бояд ки бештар шавад. дар Ла Лигаи Испания ҳам талантҳои ҷавон зиёд ҳастанд. масалан, Фран Гарсия муқобили Атлетик Билбао нишон дод ки ба чӣ кор қодир аст. барои Реал Мадрид имсолу бозингари калидӣ бояд гардад. новаста аз таҷриба, Камавинга худро роҳат дар Реал эҳсос намекунад ва агар Фран худро каме рушд диҳад, ӯ кашфиёти ҷадиди мадридиҳо мегардад. аз Реал Мадрид ба рақиби асосияшон дастаи Барселона менигарем, чунки онҷо ҳам баъзе элементҳои ҷадидро шоҳид шудан мумкин аст. яке аз онҳо Эзе Абде мебошад. имсол ӯ имкони дурахш дар Барселонаро баъди 1 соли иҷора буданаш дар Осасуна мегирад. ӯ ба дастаи Осасуна кӯмак кард ки мавқеи ҳафтуми ҷадвалро гираду то ба финали Копа дел Рей барояд. ана онҷо бошад аз дастаи Реал шикаст хӯрда буданд. Абде мавсими гузашта 6 гол ва 2 ассисти дигарро тавонист марбути номаш гардонад. дар бозиҳои нахусти Барса имсол Абде собит кард ки бояд ба ӯ вақти бештари бозӣ дода шавад. дар ҳамин нота Барса бозингари дигаре ҳам дорад, Ламин Ямал. новаста аз 16-солагиаш ӯ диққати Хавиро ҷалб карду ба ҳайъаташ роҳ ёфт. дар бозиҳои пеш аз мавсимӣ Ямал ба дили мухлисон шодию нишод ҳадя карда тавонист. тарки даста кардани Дембеле ва бозии ноустувори Рафиня имкон медиҳад ки Ямал вақти бештари бозиро соҳиб шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед ва мунтазири наворҳои ҷадид бошед. хайр дӯстон.